салом алейкум бародарои азиз. Ина борои нави мо расидан, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Бародарои ина ҷойнамозҳо расидагианд, ҷойнамозҳои рангҳои мухталиф, дизайнҳои мухталиф ҳай, баъд арзон, қимат, тинук, ғавс, ҳама хеле ҳастай, пардаи каъба гирифтаги ҷойнамозҳо. Ина ҷойнамозҳомон ҳастай, ина дар рангҳои мухталиф ҳастай. Ана бисёр качествоҳошон хуб, качествоҳошон беҳтарин, ҳамаш турецкиянд бародарои азиз, на качествоҳои беҳтарин қатӣ. Ҳамчунин тоқиҳо бародаро расидагиай, тоқиҳои гуногун, дизайнҳои гуногун, ки масалан шумо дар иҷа дидесен турецкӣ. Ҳамчунин эҳромҳо расидагиай бародаро, ина эҳромҳои бисёр хуб, зебо ҳастанд. ҳамчунин бародаро ина итари ҷойнамозҳомон ина расидагианд, ҷойнамозҳои бисёр хушрӯ сандиқӣ, ки иншоаллоҳ дар видеоҳои ҷудогона тавзеҳ метиҳем.